салом дӯстон, ман Кавсар. Навори имрӯза бошад дар асоси саргузашти воқеӣ ва филм бо номи Тога. Саргузаште ки имрӯз нақл мекунам, қалби сарди нафарони зиёдеро гарм карда, ашки чашми бисёреҳоро резонидааст. саргузашти воқеии Леонардо ва саги ӯ Тога, ки тавонистанд мардуми шаҳраки хурдеро аз бемории марговар наҷот диҳанд. Онҳо чӣ кор карданд, чӣ ба сарашон омад, дар давоми навор хоҳед фаҳмид. хоҳиши мо аз шумо дар навор лайк монда обуна шавед ва то охир наворро тамошо кунед. филм бо манзараи зебои Аляска дар соли 1925 оғоз мешавад. нафаре бо номи Леонардо бо сагҳо ба сӯи шаҳр ҳаракат доштанд ва саги ӯ Тога, қаҳрамони дуюми ин қисса, дар сафи пеши сагҳо бо суръат медавид. ҳангоми ба шаҳр расидан, Леонардо дид ҳама кӯчаҳои шаҳр холист ва нафаре дар роҳ истодааст. ин мард мегуфт дар шаҳр беморие омадааст, ки қисми зиёди кӯдакон бемор шудаанд ва дар дами марг қарор доранд. ӯ мегуфт шаҳрдор ҷамъомадро дар бораи рафти вазъият барпо карда Леонардоро интизоранд. дар ҷамъомад мегуфтанд барои дорӯҳоро ба беморон расондан самолёт лозим, лек дар ин ностувории ҳаво парвоз карда наметавонанд. шояд сагҳо ва Леонардо дорӯҳоро расонда тавонанд, аммо Леонардо мегуфт хело мушкил аст, дар ин вазъият сагҳо ҳаракат карда наметавонанд. ҳамсараш ба ӯ мегуфт, ба чӣ қарор омадӣ, меравӣ барои дорӯҳо? ӯ аз Леонардо ва сагҳо хавотир буд. аз як тараф ҷони худашон ва аз тарафи дигар ҷони кӯдакони бисёре дар хатар буд. дере нагузашта шаҳрдор омад. гуфт самолёт натавонист парвоз кунад. ӯ бо сагҳо ягона роҳе ки боқӣ монда буд. дар ҳамин шаб Леонардо сагҳоро омода кард ва бо занаш хайрхуш карда ба роҳ баромад. аз шаҳр дур шуданд. онҳоро хатар дар пеш буд. тӯфони ваҳшатнок ки бояд аз дарунаш мегузаштанд. бармегардем ба 12 сол пеш, ба хурдии Тога. ҳамсари Леонардо ба сагчаи хурде нишаста буд. Леонардо ба хона даромад ва мегуфт набояд сагро ба ҷои хоб даровард. мегуфт ман сагҳои зиёдеро калон кардам, аммо ин саг ба кор намеояд. ӯ наметавонад самокатро ҳаракат диҳад ва ба табиати сарди Аляска тоб намеорад. занаш мегуфт ӯро ба ҳолаш мон, бояд зинда монад. якчанд вақт гузашт. вақте ки онҳо ба корҳои хона машғул буданд, сагчаи хурд онҳоро нороҳат мекард. Леонардоро ба хашм меовард. занаш Констансия ба ҳоли шавҳараш механдид. Леонардо мегуфт бояд аз ин саг халос шавем, ба яке ӯро медиҳем. ин дере давом накард. сагчаро баргардонида. Констансия гуфт чаро ӯро овардӣ? ӯ гуфт ӯ танҳо метавонад маро нороҳат кунад. бармегардем ба соли 1925. баъди тӯфони шадид ҳаракат мекарданд, ба пеш мерафтанд. Тога фаҳмид ки дар пеш ҷарие аст ва истода роҳ намерафт. бо ин вазн дар ин нишебӣ доштани сагҳо ғайриимкон буд. Леонардо тавонист сагҳоро боз дорад. Леонардо сагҳоро садо мезад. Тога тавонист сагҳо ва самокатро аз ҷарид дур кунад. саг захмӣ шуда буд. Леонардо дар дасташ хунро мушоҳида кард. ба қароргоҳи дар роҳ буда расиданд. соҳибхона захми сагро табобат мекард. ба Леонардо мегуфт Тога ба зудӣ сиҳат мешавад. давоми филм бармегардем ба 10 сол пеш. Леонардо сагчаро ҷое маҳкам карда, худаш сагҳоро бо ароба машқ медод. сагча заминро канда баромад ва ба сӯи ароба ва сагҳо давида ҳама машқҳоро вайрон кард. Леонардо сагчаро бардошта овард ва дар амбор зиндон кард. хело дар хашм омада буд. бо занаш бо қаҳр гап мезад. боз сагҳоро гирифта барои машқ сагҳоро омода мекард. сагча ба боло менигарист. ӯ тавонист аз криша баромада боз рафта ба ӯ халал расонад. давомаш бармегардем ба соли 1925. саҳар Леонардо тайёрӣ медид барои ба роҳ баромадан. соҳибхона мегуфт ин корро танҳо ту карда метавонӣ, вагарна ҳама ҳалок мешаванд. ба болои ях ҳаракат карда мерафтанд. ях оҳиста оҳиста ҷудо шуда истода буд. дар аввал Леонардо тарсид, баъдтар фикр кард ӯ барои чӣ ҳаракат дорад. бояд ҷони бисёреҳоро наҷот диҳад. дар шаҳр хабар медоданд ки дорӯҳо аллакай дар роҳанд. дар бораи вазъият рӯзномаҳо чоп мешуданд. баъди хатари бисёр онҳо ба қароргоҳи оянда расиданд.
бояд ба хубӣ истироҳат карда роҳро давом медоданд. Тога хоб буд, ба ӯ халал намерасонда. Леонардо ба ӯ менигарист ва дафъаи дуюме ки мехост сагчаро ба дигар кас диҳад ба ёд меовард. бори дигар ӯ бо занаш мехостанд сагро ба дигар кас диҳанд. занаш ба додани саг розӣ набуд. леонардо ӯро ба гап меовард. сагчаро ба зане доданд. баъди ин леонардо ба занаш ба хона баргаштанд. сагча роҳи баромадро мекофт. тирезаро дид, ба тарафи тиреза парида тирезаро шикаст ва гурехта рафт. дар вақти машқ бо сагҳо леонардо дид ки тога аз баландие ба ӯ менигарад. ӯ сагро дид захмӣ шудааст. тогаро дар ароба баст. дид ки тога аз дигар сагҳо тез медавад. ба хона омаданд. бо занаш мегуфт: ман ба қарори ғалат омадам ва хостам саги хубро ба дигар кас диҳам. ва ба саг номи тогаро монд. бармегардем ба соли 1925. зани леонардо ба назди шаҳрдор рафт. шаҳрдор нишон медод дар ин макон бояд бо дигар нафар вохӯрад ва дорӯҳоро гирад. занаш мегуфт ӯ ҳама вақт роҳи кӯтоҳро меҷӯяд, шояд ӯро набинад, зеро ӯ шавҳарашро хуб мешинохт. леонардо ба даруни ҷангал мерафт. он нафарро нодида гузашт. ба тарафи леонардо давид. ӯро садо мекард, аммо самокат оҳиста оҳиста аз назар дур мешуд. баъдтар леонардо мардро дида баргашт. онҳо ҳарду ба қароргоҳи навбатӣ рафта шабро рӯз карданд. леонардо бо соҳибхона ва он нафар видоъ гуфта ба роҳ баромад. бо суръати зиёде аз болои пораҳои ях мегузаштанд. леонардо ба пушташ менигарист ки чӣ хел яхҳо пора мешаванд. дар наздикии соҳил дар болои пораи яхе монданд. леонардо баъди фикр кардан тогаро танҳо ба соҳил партофт ва ӯ танҳо ҳамаро бо пораи ях мекашид. билохир тога тавонист леонардо дорӯҳо ва дигар сагҳоро наҷот диҳад ва албатта ки кӯдакону мардуми беморро наҷот медиҳанд. леонардо ба хонае ки дар ҳангоми сафар вохӯрда буд расид. соҳибхонаро медид ки ашкҳояшро дошта наметавонист. тога ҳолаш хело бад шуда буд. занаш хавотир шуда нафари дигареро барои ёрии леонардо фиристод. леонардо медонист ки роҳ кам мемондааст. тогаро ба самокат савор кард. тога нахост, мехост дар ҷои худаш бошад. леонардо ба тога иҷоза дод дар ҷои худаш бимонад. тӯфони барф онҳоро беҳаракат карда буд. онҳо дар даруни тӯдаи барфҳо истоданд. сагҳо монда шуда буданд. леонардо намедонист дар куҷо қарор доранд. ба назди тога омада мегуфт: таслим нашав, роҳро давом деҳ. нафаре ки дар роҳ буд онҳоро пайдо карда ба хона бурд. леонардо дорӯҳоро ба дасти он нафар фиристод. ҳама кӯдакону беморон сиҳат шуданд. дар ҳама ҷо аз леонардо ва сагҳояш мегуфтанд ки ҷонашро дар хатар монда ҳамаро наҷот дод. леонардо ба хонааш баргашт. баъди мушкилиҳои зиёд ин оила якҷо шуданд. тога ҳолаташ хуб намешуд. рӯзи дигар мардуми зиёде ки фарзандонашон сиҳат шуданд ба иёдати леонардо ва тога омаданд. ин ҳолат то шаб давом мекард. духтараки хурде ҳам хост бо чашмони худаш наҷотдиҳандаашро бубинад. мепурсид: оё тога зинда мемонад? леонардо ғамгин шуда ба берун баромад ва мегуфт: бо айби ман тога ба ин ҳол гирифтор шуд. рӯзи дигар леонардо боз ба сафар баромад. тога аз тиреза ба ӯ менигарист. ба мисли хурдиаш боз даро кушода аз паси леонардо давида рафт. тога омода буд бори дигар бо соҳибаш сафар кунад. филм бо нишон додани расми тогаи ҳақиқӣ ва соҳибаш ки дар соли 1925 гирифта шудааст ба охир мерасад. ин саргузаште буд ки ҳатто инсони қавиро ба гирия кардан водор месозад ва гуфта мешавад ки ҳайвонҳо хусусан саг чӣ қадар бо инсонҳо вафодор мемонанд. хайр дӯстону бародарон, ҳама фикру ақидаҳои худро дар комментария нависед то мо ҳавасманд гардида барои омода сохтани филми нав кӯшиш кунем. комментария ва дастгирӣ кам бошад, кӯшиши мо барои навори нав хело кам мешавад. ва дар охир нафароне ки мехоҳанд филмро ба пуррагӣ тамошо кунанд, филм дар телеграм канали ман ҷой дода шудааст. ба силкаи дар описания буда ва ба комментария даромада силкаро зер кунед. шуморо рост ба ин филм мебарад. хайр, то наворҳои баъдӣ.